эътиқодмандони дини ислом дар тоҷикистон баробари адои ҳаҷ барои корҳои хайр низ маблағ сарф мекунанд. сохтмони кӯпрукҳо, майдончаҳои варзишӣ, иншоотҳои обрасон, амири роҳҳо ва қабристон чанд сол аст ки аз ҷониби нафарони гуногун анҷом дода мешавад. ҳамчунин роҳбарияти кишвар ва шӯрои уламо низ ба ин кор аҳолиро даъват намуда тавсия медиҳанд ки маблағҳои худро барои корҳои хайр ва ободонии ватан сарф кунанд. бори аввал дар бораи чунин иқдомҳои хайр соли 2015 ҳарф зада шуд. фақат се чиз аст ки савобаш мерасад. якум садақаи ҷория. чуноне гуфтем, вай агар роҳ дуруст карда бошад, пул рост карда бошад, кӯпрук рост карда бошад, ё мактаб рост карда бошад, ё ҷойҳои ҷамъиятиро бино карда бошад, об бароварда бошад, савобаш мерасад. ва мо дар бораи садақаи ҷория вақто ки сухан мегӯем, баъзан ҳолатҳо мешавад ки мардум ва ходимони дин ҳам он чи дар дилашон ҳаст мегӯянд. соли гузашта як нафар ҳоҷи бобо ба назди ман омаданд, гуфтанд ки ман нияти ҳаҷу умра дорам. ман гуфтам ки ман дар кӯчаи шумо будам, кӯчатон бисёр нообод аст. агар ҳамона обод мекардед бисёр кори хуб мешуд. шумо савобияташ баъди вафотатон ҳам мерасид гӯям. он кас қабул карданд, рафтанд, ҳамон масрафе ки барои ҳаҷу умра ҷамъ карда буданд, онро дар он ҷо сарф карданд ва кӯчашон обод шуд. вақто ки мо ба кӯчаи он кас рафтем, мардум бисёр хурсанд буданд, дар ҳаққи ҳоҷи бобо ва фарзандонашон дуо мекарданд. барои ҳамин ҳам ҳар касе ки кори хайр мекунад, касоне ки ҳамон масрафи ҳаҷу умраи ки ҷамъ кардиянду барои кори хайр ва корҳои хайри барои корҳои хайр масраф мекунанд, иншоаллоҳ аҷру савобашро мегиранд. ҳам ин дунёшон обод мешавад, ҳам охираташон. сарф кардани маблағи ҳаҷ ба корҳои хайр, хусусан ба онҳое ки мехоҳанд ин маросимро бори дуюм ё сеюм иҷро кунанд, тавсия дода мешавад. роҳи асосии шаҳраки адрасмони шаҳри Гулистон бо иқдоми яке аз сокинони он амалӣ гашта, аз ҷониби дигар бошандагон дастгирӣ ёфт. корҳои аз навсозии роҳ оғоз гардидааст. истиқоматкунандаи ин шаҳрак нафақахӯр биби Раъно Усмонова ин амали хайрро хост аз ҳисоби маблағи барои сафари ҳаҷ омода кардааш роҳандозӣ намояд. мана ба ҳаҷ мефиристондагӣ буд. ман хоҳиш кардам ки писарам ҳаҷ ҳамин пешваи худомонда маҳаллаи худомоя асфалтпӯш кунем, савоб ҳаминанда. бо ман аз ҷаноби олӣ аз телевизион гӯш карда ба ҳамин хулоса омадам ки юртномоя обод кунем, кӯчаҳои асфалтпӯш кунем, посёлкамон обод шавад. ҷамоати деҳоти адрасмон 60 километр дуртар аз маркази шаҳри Гулистон ҷойгир шуда, дар он беш аз 15 нафар аҳолӣ истиқомат доранд. бо кӯшишҳои пайвастаи аҳоливу роҳбарияти шаҳрак, соҳибкорону саховатмандон ва корхонаи бисёр соҳаи коммуналӣ таи солҳои охир симои шаҳрак ба кулли тағйир ёфт. дастрасии аҳолӣ ба оби тоза ва роҳу пулҳо таъмиру аз навсозӣ шуда истодааст. дар ҷамоати шаҳракӣ моям бо дастгирии соҳибкорон бисёр коро ба иҷро расонида шудааст. дар давоми 2 соли ахирин худи деҳаи Зарчашманда 7 пул барои 2 пули калон барои роҳгузори деҳаи Зарчашма ва 5 пулҳои майда, ҳамин сойчаҳои майдава сохта ба истифода дода шуд. бо корҳои барои ободонии шаҳрак ва деҳаҳо идома дорад. тибқи маълумоти кумитаи оид ба корҳои динӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, дар соли 2019 5560 нафар тоҷикон ба адои ҳаҷ рафтанд. соли гузашта арзиши адои ҳаҷ дар ҷумҳурӣ 35,000 сомониро ташкил медод. ҳамасола маросими ҳаҷ тибқи муқаррарот сурат мегирад ва хоҳишмандон муддати муайян дар навбат меистанд. баъзе ашхос дар ин муддат ё мефавтанд ва ё бемор мешаванд ва сарф кардани маблағҳо барои корҳои хайр яке аз роҳҳои муфид мебошад. аз нигоҳи шариат беҳтарин амали солеҳ
این صدقه جاریه است. صدقه جاریه این درخت شناندن، آب برآوردن، کوپروک یعنی پول راست کردن و جایهای جمعیتی را آباد کردن، اینها همش صدقه جاریه است. اکثری سخاوتمندان این کار را میکنند. خصوصا قابل ذکر است که چندین نفرها از آن جمله یک نفر مادر بزرگوار از ناحیه دیوشتیچ پولی که برای حج و عمره جمع کردند اون را مصرف کرده در 2 جای کوپروک ساختند همراه فرزندانشان. از شهر استرابشان باشد یک حاجی بابای بزرگوار هستند. با اول همان نیت کردند و با همان پولی که جمع آوری کردند برای حج اساسی مکتب را گذاشتند. بعدا فرزندانشان همراه حاجی بابا یک مکتبی زمانوی را بنا کردند. اگر ما با تمام جمعیت نگاه کنیم، بعضی آدمان هستند که تکرار حج می روند. از آنها برای جمعیت یگان فایده نیست. حتی آنها عبادت میکنن برای خود میکنن، لیکن برای جمعیت که منفعتشان نمیرسد احترام هم ندارد. исохоҷа каримхоҷаев солҳои зиёд маблағ ҷамъ овард то ҳамроҳи ҳамсараш ба ҳаҷ равад, вале соли равон бо сабаби пандемия ва баста шудани роҳҳо ӯ натавонист ки ин амалро иҷро кунад. номбурда дар фикри он буд ки маблағи 10 сол ҷамъ овардаашро барои кадом кор истифода намояд. фарзандон кади ҳама мо чишта маслиҳат кардем чӣ кор кунем. ҳамин қарор ба омадем ки маблағи ҳамон 60,000 сомони ҳаҷа ба муқобили барои муолиҷаи беморони коронавирус COVID-19 супорем ва мо ҳамин 60,000 бурда амонатбонки ноҳияи бобоҷон ғафуров ба ҳамин фонд ба гузаронидем ва он ташаббусе ки пешвои миллат ҷаноби оли муҳтарам президенто мо эмомалӣ раҳмон як маоши моҳонии худа ба муқобили муолиҷаи коронавирус гузаронданд. баъд аз он сарвазири мо қоҳир расулзода ҳам гузаронданд. моям ҳамин ташаббуса давом додем. мана баъзеҳо кӯча асфалт мекунанд, баъзеҳо мана хай гӯем як сартарошхона месозанд, ягон аҳволаш чурук ба хона пӯшта метиҳанд. мана корҳои бисёр хайроту бисёр мекунанд. хайр ман аз сабаби касби ман ки дорусоз будам, ман ҳамин беҳтар шумурдам ки ҳамин маблаға барои харидовори доруми таҷҳизот сарф карда шавад гуфта. абдуназар ахмедов сокини деҳаи кӯҳсори ҷамоати чашмасори ноҳияи бобоҷон ғафуров мебошад. ном бурда пас аз адои ҳаҷ дар соли 2008 тасмим гирифт то дар ободӣ ва пешрафти зодгоҳаш саҳм гузорад. бунёди бунгоҳи тиббӣ аз ҳисоби маблағҳои худаш яке аз иқдомҳои назарраси ӯ ба ҳисоб меравад ки мушкилии чандин солаи мардуми деҳаро осон намуд. қобили зикр аст ки то кунун ном бурда дар таъмини аҳолии деҳа бо оби нӯшиданӣ, сохтмони мактаб барои хонандагон ва ғайра саҳми назаррас гузоштааст. ният кардам ки мардум асосан зимистон ба занако кӯдако як чиз даркор шавад, як барои укол, як барои ҳамин капелниса 10-15 километр рафта авора мешавад. барои хотир ҳамин ман гуфтам ҳамин мардум авора нашавад, гуфтам як барои мардум айсобу худам ҳамин ният кардам ҳамина пӯшидам. корҳои сохтмониро абдуназар ахмедов бо бародару писараш ба анҷом расонид. аз ҷониби мақомоти иҷроия лавозимоту таҷҳизотҳои зарурии бунгоҳ дастрас карда шудааст. он аз 2 ҳуҷра, ҳуҷраи қабули беморон ва ҳуҷраи сӯзандору гузаронӣ иборат буда, айни замон дар он танҳо як нафар ҳамшира фаъолият бурда истодааст. бошандагони деҳа ин иқдомро хушпазироӣ намуда, онро дар доираи корҳои ободонӣ ба истиқболи сазовори ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатӣ назаррас арзёбӣ намуданд.
8 کیلومتر دور دست به بری دکتر می رفتیم کسالا عذاب میکشید. من خوجی بابا با رحمت 1 سال ایسا همین پلیکلینیکا ما کار کرده بیمارا اومده به حضور من شدم به جایش های دیدم به دکترش های هر روز دیجور دکتر می استاد. رحمت خوجی بابا با همه خیل کار کرده همین محله ما دیه ما همه خیل آباد سه خودش خوش کرد. اساسا متخصص نمیرسد. متخصص در کاری که متخصص بیاد کار کند. مثلا فقط همین یک تا میسیستر یک چیز که نمیشه. اینجا مثلا همین کابینت یک میاد دارم که اگر متخصص باشه یک کابینت استوماتولوژیا یک تولدخانه باشه من گفتم این زمستان اینجا سخت میشه شمال سخت همین باران همین خیلی چیزا همین عذاب اساسا همین زنکا بیچاره عذاب میکشن. من همین خیلی نیت دارم که مقصد هم متخصص باشد من این متخصص دستگیری کند ما حرکت میگیریم همین با نقشه داریم که همین کار کنیم. бояд гуфт ки аз соли 2017 то кунун аз ҳисоби мардону занон дар ҳудуди вилоят аз чунин сарчашма наздики 2 миллиону 203 ҳазор сомони маблағ барои корҳои хайр равона карда шудааст. тибқи оморҳо аз соли 2017 инҷониб дар ҳудуди вилояти суғд бештар дар шаҳру ноҳияҳои деваштич, масчо, ашт, бобоҷон ғафуров, исфара ва айнӣ бештар сокинон аз ҳисоби маблағҳои барои ҳаҷ ҷамъ овардаашон даст ба корҳои хайр задаанд. асосан аз ин ҳисоб бунёди кӯпрукҳои одамгузару мошингузар, таъмир ва мумфаршкунии роҳҳо, таъмир ва сохтмони мактаб ва синфхонаҳои иловагӣ, сохтмони бунгоҳҳои тиббӣ, кӯмак ба ашхоси ниёзманд ба назар мерасад.